Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарони гиромӣ. Бисёриҳо дар WhatsApp навиштанд, дар комментарияҳои YouTube навиштанд, дар Instagram навиштанд. Зиёд аст муроҷиатҳо, ки мегӯянд ягон чиз ба мо бигӯ, ягон хабар бидеҳ оиди воқеаҳои рӯзҳои охир. Фақат як чиз гуфтанӣ ҳастам, ки рейд хело ҷиддӣ аст нисбати рейдҳои пештара. Аз ҳамин лиҳоз бисёр ба берун набароед, тавсияи ман. Агар ҳам ки баромадед, як сару либоси камтар солидне пӯшед, ки дар назар нағалтед, то ин ки фарёд кардаву проверкаву ҳамин чизо накунанд. Ва хоҳиш мекунам, ки ба чойхонаҳо ва ҳамин ҷойҳо ҳозира шуда наравед то 15-20 число. Худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад. Баъд ба ҳазур бо мегардем мисли ҳар вақта. Пас аз кор ба майдончаҳо рафта, футболу, волейболу, баскетболу ҳамин ҷойҳо наравед, хоҳиш мекунам. Худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад. дуо мекунем, ки худованд мо миллати тоҷикро бори дигар бозам сарбаланд гардонад. Амин.